рӯз ба хайр мухлисони Барселона ва канали Барса-TG. дирӯз бошгоҳи Барселона ҳамлавари нави худ Рафиняро расман муаррифӣ кард ва шартномаи ҳамкорӣ бо ӯ ба имзо расонид. дастаи каталонӣ бо ин футболбози бо маҳорати 25-сола то соли 2027 қарордод имзо кард. дар Барса ҳамагон умедворанд ки Рафиня ҳар як дирҳами ба ӯ сарф кардаро ҳалол мекунад ва бозии хуб нишон медиҳад. сармураббии даста Хави шахсан ӯро дар ҳайат дидан мехост. дар ин видео мо дар алоҳидагӣ нақл мекунем ки Рафиня кист, аз куҷо омаду чӣ хел бозӣ мекунад ва барои чӣ ин қадар маблағ барои гузариши ӯ сарф шуд. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бошад ба роҳат чинед, оғоз мекунем. футболи калон баргашт. ба наздикӣ чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешаванд ва дастаҳо барои омодагии хуб дидан бозиҳои дӯстона гузаронида истодаанд. 20 июл Барселона тури худро дар Амрико оғоз мекунад ва бо дастаи Бекхем низ бозӣ анҷом медиҳад. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса-TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Рафиня дар рейстинг дар шаҳраки Порту Алегри, Бразилия ба дунё омада он ҷо ба воя расидааст. аз хурдӣ ӯ орзуи ба ҳайати интернационал ё Гримео шомил шуданро дошт. Рафиняро дар ин дастаҳо 3 маротиба қабул накарданд. рӯйрост ба ӯ мегуфтанд ки ту барои футболбоз шудан заифӣ. хушбахтона Рафиня рӯафтода нашуд ва қувваи заруриро касб карда сӯи ҳадафҳояш мустаҳкам қадам ниҳод. дар лигаи дуюми минтақааш бозӣ карда диққати дастаи Авайро ба худ ҷалб кард. ӯ маҳораташро дар ҷоми Сан-Пауло ва бозиҳои минтақавӣ хеле зебо нишон медод. он ҷо ӯ 26 бозӣ карда 6 голу 6 партов ба номаш муҳр зада буд. ӯро соли 2015 ба ҳайати асосии даста шомил карданду дарҳол фурӯхтанд. бозингари собиқи Барселона ва мунтахаби Португалия ва роҳбари агентствои D20 Deco дарҳол бо Рафиня шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид. оқибат Рафиня ба дастаи Витория гузариш анҷом дод. дар мавсими аввалаш футболбози 19-сола 40 бозӣ, 4 гол ва 7 асист кард. баъди он мавсим ӯро ҳамчун футболбози зеҳнан пурзур дар бозӣ 1-1 шинохтанд. ӯ дорои гузаришҳои зебо ва зарбаи дақиқ мебошад. Рафиня футболбозе мебошад ки голро ҳис мекунад ва ҳамлаи дастаро хуб мехонад. аллакай дар мавсими баъдӣ Рафиня дар ҳама мусобиқот 18 гол ва 6 партофти головар кард. Спортинги Лиссабон зиёд фикр накарда барои ин футболбоз 6.5 миллион евро сарф карда ба даста овард. трансфери мазкур январи соли 2018 анҷом дода шуд, вале бозингар тобистони ҳамон сол ба дастаи наваш ҳамроҳ шуд. дар Спортинг ӯ зиёд ҳунарнамоӣ накард. барои ӯ маблағҳои зиёд пешниҳод мекарданд ва даста ба қароре омад ки ӯро фурӯшад. он ҷо ӯ ба задани 7 гол ва 5 асист муваффақ шуд. бошгоҳи Рен Рафиняро бо маблағи 20 миллион евро харидорӣ намуда аз ҳама гаронарзиштарин гузаришро дар таърихаш сабт кард. аллакай дар моҳи феврал Рафиня бо фарзияи Франс футбол ба рӯйхати беҳтаринҳо шомил шуд. мавсими аввалро дар Рен хеле ҷолиб гузаронид. ӯ дар 35 бозӣ ба майдон омад, 9 голу 5 асист низ ба номаш сабт кард. даста ба мусобиқоти аврупоӣ роҳ ёфт, вале роҳбарият ба хулосае омад ки пешниҳодҳои гарони дигар дастаҳоро барои гузариши футболбозон қабул кунад. Рафиняро Лидс Юнайтед бо маблағи 18 миллион евро харидорӣ намуд. он ҷо барои мавқеъ бо Элдер Коште рақобат карда дар ҳайати асосӣ ҷой гирифт. Рафиня дили даста дар вақти ҳамла ба ҳисоб мерафт. ғайр аз ин ӯ мавқеъҳоро ҳам барои худ ва ҳам барои ҳамдастаҳояш моҳирона озод месозад. Рафиня бо 3 шиёр бозӣ мекунад: қабул кун, пас де, кушода шав. ӯ бо ҳаваси зиёд бозиро мегузаронад ва ба даста натиҷаи дилхоҳро меорад. майдонро хуб эҳсос карда пасҳои олиҷаноб медиҳад. дар Премер-лигаи Англия низ ба рӯйхати беҳтаринҳо шомил шуд. ягона камбудиаш зарбаҳои аз дур задааш дақиқ намебошанд ва бо сараш каме заиф бозӣ мекунад. дар Лидс ӯ 67 бозӣ гузаронида 17 гол ва 12 паси головар додааст. баъди ин нишондодҳояш шикори дастаҳои аврупоӣ сар шуд. муддаи асосӣ барои рафа Челси Лондон буд ки 60 миллион евро ва 10 миллион ҳамчун бонус пешниҳод мекард. Лидс ба ин розӣ шуд. дар миён Барселона низ даромад, вале пешниҳоди онҳо аз Челси дида камтар буд. худи Рафиня бошад орзуи ба дастаи каталонӣ гузаштанро дошт ва ба агенташ гуфт ки танҳо ба Барса рафтан мехоҳад. баъд аз чанд моҳи гуфтушунидҳо Барселона хушбахтона маблағ барои анҷом додани ин гузариш пайдо кард. ба иттилои Фабрицио Романо бошгоҳи англисӣ барои ин гузариш 58 миллион евро ба тозагӣ фоида мебинад. боз 7 миллиони дигар ҳамчун бонус низ дар назар гирифта шудааст. Барса ин маблағро дар 3 марҳила пардохт хоҳад кард.
чанд рӯз қабл аз гузариш инсайдери машҳур Тони Хуан Мартин навишта буд ки пешниҳодҳои Арсенал ва Челси бо маблағи зиёд пеши Лидс қарор дорад, вале қарори ниҳоӣ дар дасти худи футболбоз мебошад. Чӣ хеле ки қаблан қайд кардем, Рафиня аз аввал ба Барса гузаштанро мехост. акнун Дембелеро чӣ кор мекунем? Ҳамеша бо тағйирот ё ҳардуяшонро якҷо ба майдон мебарорем? дар мавсими гузашта маҳз Усмон дар он мавқеъе ки Рафиня меояд бозӣ мекард. Усмон бозии хубро бо сардории Хави гузаронид ва исбот кард ки дар ҳолати хуби варзишиаш чизе монеаи бозиаш намешавад. акнун Хави ҳамеша дар фикр мезанад ки кадоме аз онҳоро ба ҳайати асосӣ ҷой кунад. ба назари шумо кадоме аз ин футболбозон бояд дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ кунад? пешниҳоди худро дар комментария нависед. агар навори мазкур ба шумо писанд омада бошад, лайк ва паҳн кардани наворро фаромӯш насозед. ҳадафи мо баланд бардоштани шумораи тамошобинони канали Барсатиҷӣ мебошад. пайгири мо ва дастаи дӯстдошаатон бимонед. хайр.